ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Бонуи Пурҳунар. ҳозир тарзи тайёр кардани ин намуд котлети бомазза бо пиёзро нишон медиҳам. дӯстони азиз, ҳар яке мо медонем ки имрӯзҳо донистани забон барои мо ки аксариятамон муҳоҷир ҳастем бисёр мушкилиҳоро ҳал мекунад. агар мехоҳед худатон ё кӯдаконатон аз хона набаромада забони русӣ, англисӣ, туркӣ, олмонӣ, арабӣ ва ҳарфҳои форсиро ёд бигиред, ҳатман ба канали Дунёи забонҳо обуна шавед. дар ин канал хеле ҷолиб, осон ва муфассал ин забонҳоро ёд медиҳанд. забондонӣ, ҷаҳондонӣ. барои тайёр кардани ин котлет ба мо лозим мешаванд ана ҳамин хели маҳсулотҳо: гӯшти қима, нони хушки майдашудагӣ, орд, пиёз, пиёзҳои калон калон, панир, тухм, мурчи сиёҳу сурх, намак ва равған. дар аввал ба гӯшти қима мурчҳову намакро ҳамроҳ карда омехта мекунем. акнун пиёзҳоро гирд гирд се қисм мекунем, ана ҳамин хел. ба мо фақат гирдии калон-калонаш лозим мешаванд. бо эҳтиёт ҷудо мекунем ки нашикананд. баъд як то гирифта ба дарунаш камтар гӯшти қимаро мемонему то гирдии пиёз тунук мекунем. баъд ба дарунаш як то панири чоркунҷа мемонему, боз ба болояш камтари дигар гӯшт мемонему, ана ҳамин хел зер мекунем ки аз пиёз ҷудо нашавад. ҳамаашро ман тайёр кардам. акнун ҳамаашро боз як то ба орд ҳамроҳ мекунем, то ки ба ҳама тарафаш орд расад. баъд ба тухм ҳамроҳ мекунем ва баъд ба нони хушк. ана ҳамин хел ҳамаашро омода мекунем. равғанро ба дег мерезем, интизор мешавем ки камтар гарм шавад. зиёд гарм нашуда котлетҳоро медозем. то сурхак шуданашро нигоҳ мекунем. ана сурх шуданд. ҳамин хел ҳамаашро пухта мегирем. котлетҳои мо пухтанд. бомазза аст. бахусус дар дарунаш панир. боз бо ҳамроҳии кетчуп бисёр бомазза мешавад. умедворам ба шумо маъқул шуд. худо нигаҳбонатон бошад. хайр.